салом тамошобинони гиромӣ, бинен чӣ хел берун барф. Сеюм рӯз аст ки имрӯз ҳам хел барф задеста. Аллакай ҳама ҷо пури барф штагӣ, берун ях ҳам хел ҳама ҷо, лекин хушрӯ. Имрӯз чӣ гап шуд? Имрӯз ман мехостам ки як намуд торт тайёр кунам, торти панчо, барои он ки бисёр аз тамошобинон гуфтанд ва шавҳарам низ чанд қаш шуд ки мехостанд ягон намуд торт тайёр кунам. Ман мехостам ки торти медовик тайёр кунам ва як рӯз яке аз тамошобинон низ ҳамихел гуфтанд ки торти панчо тайёр кунем ва гуфтам ки хубтараш торти панчо тайёр кунем ва баъд торти медовик тайёр мекунам. Субҳи саҳар кати ман ҳамаи маҳсулотҳоя тайёр кардам, видеоя сар кардам, сафедӣ ва зарди тухма ҷудо кардам, мондам. Хостам миксера гираму акнун сафеди тухма лат занам. Лекин миксер ҳаст, венчикош нест. Ҳамин қадар кофтам нест, ҳама ҷоя кофтам, венчикош нест. Баъд ҳамин хел тамошобинони гиромӣ соати 1 шуд, ман хӯроки нисфи рӯзӣ тайёр кардам, ҳамаи маҳсулотҳои торта ҷамъ кардам, мондам, яхдонда то ки безеб нашаванд гуфтам ва хӯрока тайёр кардаму боз гашта як бори дига ҳама ҷоя ҷамъгир карда, тоза карда, гуфтам ақаллан ёбам шкафҳоя яктарафа карда, диванҳоя яктарафа карда, ҳама ҷоша кофтам, нест, иҷода нест. Ба ёдам ҳаст ки ҳамин охирон бор ман крем кардам, ҳамон венчикоя Нилуфар додам. Давомаша намедонам ки чӣ шуд, куҷо шудан ва венчико. Асосан ки Нилуфар бурдану сур напартофта бошад мегӯям. Барои ҳамин хай миксери нағз буд, миксери хуб, ягон камбудӣ надошт. Ҳамин қадар бисёр истифода мебурдам ша. Хай як идея ҳаст, кани ҳоли шавҳарам омадагӣ пас аз обед мебинем. Агар ки шавад, ҳатман торт мешавад. Нашавад дигар, хай дига то Тоҷикистон рафтана торт намекунем. Ана ҳамин хел гапҳо тамошобинони гиромӣ. Тамошобинони гиромӣ, ман имрӯз равғани гӯспанд вай кардестам, сурх кардестам. Ана ҳамин хел нависед тамошобинони гиромӣ ки бо ҳамин хел равғани гӯспандро нағз мебинад, ки мехоҳад. Субҳона агар ягон вақте ки ман тухм сурх кунам танҳо барои шавҳарам, як қошуқ ба сковородка аз ҳамин равғани гӯспанд меандозаму баъд дар ҳамон равған тухмҳоро сурх мекунам. Ҳамин хел ҳичка намехӯрад, ҳичка наметавонад хӯрда. Ҳамин хел равғани холиро намехӯрад ҳичка. Танҳо зимистонда мо ҳамин равғани гӯспанд мехарем, барои он ки дар ин хунукиҳои Россия агар ки ҳамин хел равғани гӯспанд нахӯрӣ, агар ях мекунӣ. Барои ҳамин ҳамин хел ман равғани сурх кардестам. Як банкачада мегирам, баъд ҳар субҳ кам кам меандозем. Ҳар субҳ не каён вақте ки тухм сурх кунам. Об хӯрдестен? Ой, дар ини бахолашка пури каша шуд. Ва Нилуфар бошад инҷода субҳда субҳо накардестаем. Худаш каша хӯрдестай. Мо ҳамин хел субҳона даку бас дига худаш хӯрок мехӯрад Нилуфар. Бе мультик кашаша хӯрда тамом мекунад, баъд мультик тамошо мекунад. Да, мана йогурташ, мана. Ана. Да, нависен тамошобинони гиромӣ, кани кӯдакҳои шумоям ҳамин хел худашон мехӯранд ё ки шумо метиенша. Ман пешвақт масалан шурк бо каша ҳамин хел чизоя Нилуфарда худам медодам, барои ки нарезонаду начаконад гуфта. Макарон, ош, хӯрокҳое ки сахт ҳастанд, худаш мехӯрдад. Нет, шурубоя намехӯрд, мерезонда. Барои ҳамин ман мегуфтам ки хубтараш ки худам тиям. Ва ҳозир бошад мегӯм ки не, ако худат ёдгир хӯрдана. Хрен кашатона кушбо. Хрен кашатона. Баъд йогурта шатим. Каша вкусный ё ки не?
ним соат мехӯраду кашая хай асос он ки худаш мехӯрад то охираша. Хред шумо хай ман рафта посудаҳояш шӯюмо. Нет. Баъд берун рави. Чуть. Кани чӣ хел барф бисёр шуда фуромада намешавад. Биё фуро. Один. Два. Три. Гири накала патка чиша шарик сохтай ман Нилуфар ай мағоза анавай шарик. Да, машина шарик. Барои шарик кардан ҳама хеле чиз гирифтем ша. Барфҳо хушк буданд, намешуд шарик. Кани шарики кунен манда нишон тиен кани чӣ хел шарики мешад кани? Еще. Кани? Вау, кани чӣ хел мешад? Вау, чӣ хел мячки шуда. Чӣ хел зур будаем? Вау. Кани дар ҳақиқат манам шарики зур мешуда. Ой. Шикаст. Таъриф кардем ки шикастагум. Вау. Мана Нилуфар шарики кадистаем. Так. Ой, она меха шарики мешуда. Вот так вот дидин. Еще мячки кадистаем Нилуфар. Мо имрӯз берун биромадем. Берунам хеле барф задаги бисёр. Чанд рӯз буд ки мо берун набиромада будем. Барои ки ҳаво хунук, барои ки чанд рӯзам хел 2-3 рӯз қариб ки 2-3 рӯз не зиёд ҳатто барф фақат боридаста буд. Ва имрӯз ҳам чӣ хел шуда мо бекор шудем камтар, корбори хона кардему. Баъд гуфтем ки берун равем барф тоза кунем барои он ки вай дафъа влогда ҳама хел гуфтанд ки чӣ хел шумо рост истодаен шаваратон барф тоза кардетанд. Барои ҳамин ман авай лапатаёзе мегирему барфе тоза мекунем. Шавари ман намемонанд барф тоза кардану фақат мегӯянд ки шумо накунед. Ман худам тез мехунам номаши ман медонам чӣ хел кардан дар кор гуфта. Ана мехел ва ягон вақте ки барф сабук бошад агар ман мекунам, лекин вақтое мешавад ки амход барф вазбин намешавад барф тоза карда. Фақат шавҳарам мекунанд баъд. Лекин бисёр вақт ман ҳатман ёрдам метиҳам шавҳарамда. Барои он ки шавҳарам низ ба ман ба кору бори хонада ёрдам метиҳад. Тамошобинони гиромӣ ки ҳамин тарида нависен кани боз шавҳароне ки ба заношон ёрдам метиҳанд ба кору бори хона. Масалан ягон вақте мешавад ки шумо успед намекунед ё ки шавҳаратон ай кор барвақт мебиёяд, мебинанд ки ҳама хел шумо кору бор каси машғул успед накарден, чой намонден ё ки хӯрокро гарм накарден. Шавҳаратон ёрдам метиҳад, масалан чой мемонанд ё ки пиёлашонам мешӯванд ё ки мегӯянд ки не ин кори занҳо, ин кори мардҳо не. Тақсим мекунанд ин кори занҳо дигар кори мардҳо гуфта. ман дар сообщества ҳамин мавзӯъда суҳбат кардем бо тамошобинон. Бисёр аз занҳо гуфтанд ки шавҳарони мо ёрдам метиҳанд ба мо ва ҳатман занҳое буданд ки гуфтанд ки чӣ хел наход мард занашда ёрдам тиҳад, ин хел набояд бошад, мард набояд ба занаш ёрдам тиҳад, занаш бояд худаш ҳама кору бора кунад. Гуфта ҳама хел гапҳо заданд, лекин ман тарафдори хел гапҳо нестам. Зан низ чӣ хел гум одам ҳаст, инсон ҳаст, ҳатман мехоҳад ки ҳамсараш шавҳараш ёрдам расонад вақтҳое ки кору бор бисёр бошад ҳатман. Ва ҳатман занҳо бисёр ҳаракат мекунанд ки ҳамаи кору бори хонаи худашон кунад, хӯроки гармак тайёр карда монанд барои шавҳарашон, то ки шавҳарашон ай кор омада монда шудагӣ ҳама чӣ тайёр бошад, хонаи тоза ва озода бошад.
асос он ки масалан шавҳар низ агар ки ёрдамам нарасонанд, асос он ки ба қадри меҳнати шумо расанд шуд. Масалан фаҳманд ки дар ҳақиқат зани ман аз саҳар то шаба кору бори хона кард, руфт, шурт, хӯрок тайёр кард, кӯдакоя нигоҳ кард ва дар ҳақиқат зан низ монда шуда метавонад, асабонӣ шуда метавонад. Ҳамин қашан фаҳманд бисёр хуб ки зани ман дар ҳақиқат рӯзи дароз кору бори хона кард. Нагӯянд ки масалан ту рӯзи дароз хонада шишти бекор, ман бошад кор кардам, меҳнат кардам. Занҳое ҳастанд ки кори давлат мекунанд, военӣ кор мекунанд ва боз бо хона омада кору бори хона мекунанд, хӯрок тайёр мекунанд, кӯдакошона тарбия мекунанд. Ана ҳамин хел. Нависен тамошобинони гиромӣ, ман интизор ҳастам. Нилуфар ҳа гуфта шарики тайёр кардистаям. Шарики тайёр кардистаям. Вау. Майля, шумо шарики кунед, ман рафта лопата гирифта пеши дарвозаи ақаллан тоза кунам, барои он ки дарвоза барфи бисёр шавад, агар дарвоза кушоданаш душвор мешавад, баъд мошин намедурояд. Ҳам пеши дарвоза бо ях мекунад, қин мешавад. Барои ҳамин тез пеши дарвозая шавҳарам тоза мекунанд. Бинед дар он ҷо аллакай якта лопата ҳама вақт ҳаст ки масалан ягон вақт агар барф бисёр занад, агар ё ки дарвоза кушода нашавад, агар тоза кунанд пеши дарвозая. Барои ҳамин ҳози мо рафта пеши дарвозая тоза кунем камтар. Мана ҳамин. Мана бинед чӣ қадар шарики тайёр карда. Чего? Так. Ана. Много шарики карда. Ну хашму кардан гирид. Ман рафтам.